салом духтарако созен назан саломати хубай боз ҳам пеши апай оиша омадагем нигоҳ кунен рас продажаи навбати ина пушдагиша бинен чӣ хушрӯй медонен акция эълон кардиянам ко хушрӯй 150 сомон 150 сомон чанд расветка дора марамат касседа дар кураи духтарако метавонен аз наздик омада бохтон бинен акция эълон шуда 150 сомон беҳад хушрӯй ира бинен размерош чӣ хелай ҳамаи размеро будай дидена духтарако инаи расветкаи дигариша бинен апай оишара аллакай ҳама мешиноса чаи замира марамат биёен аз наздик бохтон пушида бинен духтарако доставка надорена доставка надоранд лекин хитон биёен аз наздик пушен бинен харидорӣ кунен духтаро борои хушрӯ бисёр овардагиянд бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза дасти рост чорум қатор ҳамин чорум қатора то охирша биёен 73-м контейнер ина марамат барои маълумоти бештар метавонен биёен аз наздик бинен доставка нест инаи цвечам бинен чӣ хушрӯи танада ҳар ҷо пушак даям фасонай духтарако и замок дора ира мешава ки кирта барим пушен мешава ки болопуш барим пушен духтаро ҳамагӣ 150 сомон беҳад модели фасони хушрӯви вип гуфти гапо материала кишко ҳамин хел хушрӯе ки маъқултон мешава органза аҷоиб хушрӯи хулоса иқаи двойка хушрӯи духтаро 120 сомоне двойкачашонда гап нест ин моделшам ҳаст мана 120 сомон касседа дар курай ҳатман ҷои апаи оиша биёен духтаро боракошона ай наздик бинен маъқултон мешава распродажа у мана распродажа духтаракои хушрӯ акцияи калон дар ҷои апаи оиша ина борои навшон омадай ёра медонен чанд сум кардан 80 сомон кадомеша ки мегирен 80 сомонӣ марҳамат касседа дар кора инам хек паплинакои хушрӯ пеши апаи оиша биёен бозори Корвон тарафи пажарка марамат ами тарафи пажарка ки омадем якм дарвоза духтаро якм дарвоза ворид гаштем дасти рост мегардем чорум қатор то охира биёен мана 73-м контейнер ҷои апаи оиша мана беҳтарин киртои фасон эҷа паплинакои хушрӯ бисёр доранд ҳамаи ҳамина акция эълон кардагиянд 80 сомон мана беҳад хушрӯи чизе ки дар замин аста ҳамаи ҳамин ҳозир 80 сомон шудагия ира бинен размерош будай духтарако мана успед кунен биёен ки тамом нашава духтарако қисми дӯстдоштаи мову шумо распродажа марҳамат киртакои фасония бора ҳамин пишча нишон тиҳен киртои хушрӯ дар ҷои апаи оиша распродажа шудай нархошона 80 сомон бовар мекунен 80 сомон кардагиянд киртакои фасона успед кунен биёен тамом нашава 80 сомонӣ ина одама бинен чӣ бисёрай 80 сомон кадомеша ки мегирен духтарако 80 сомон иҷа кирта бисёрай моделако бисёран хушрӯван ҳамаш 80 сомон мана иша хушрӯй 80 сомонӣ мана и қисма бинен инам ҷа ҳамаш распродажа иҷа чи апа ёшам и тараф 120 сомон и тараф 80 сомон марама духтарако успед кунен биёен аз наздик бо бинен баъд харидорӣ кунен боварӣ дорум маъқултон мешава нигоҳ одама бинен чӣ бисёра успед кунен ки шумодам бираса духтаракои азиз акцияи навбатӣ рафтестай дар ҷои апаи оиша нигоҳ кунен ҳам хаборои хушрӯ бисёр овардиянд ҳамаи ҳамино нархҳои дастрасанд киртои фасон болопушои хушрӯ двойка ҳар он чизе ки мебинен ку арзон шудагия дар ҷои апаи оиша ай 80 сомон сар мешава нархи киртои хушрӯ дар ҷои апаи оиша инчунин 100 сомон доран 120 сомона доран киртои фасон ина болопушако ҳастай баъд нигоҳ кунен 150 сомона дарозаи хушрӯ ҳастай ку без рукавка ино медонем қиматиёянд апаи оиша инора 150 сомон кард бозори Корвон тарафи пажарка марҳамат биёен тарафи пажарка якм дарвоза ки ворид гаштен пажаркара дасти рост мегарден чорум қатора то охирша биёен дукони рақами 73 ҷои апаи оиша одамам бисёрай духтарако барое ки борошон арзонай борои навинка доранд тез борои нав мебиёранд ина нигоҳ кунен инаи қисмам бинен чӣ хел расветкаи хушрӯ дора дидена духтарако омада аз наздик як бора хитон бо тамошо кунен
Элон духтаракои хушру марҳамат дар ҷои апаи Оиша навинкои фасони туркӣ омадай. Ина бисёриё тобистонам боша мекован намеёбанд намхе кардигану жимпиро аминора марҳамат ина кардиганои турецкия ина мино 100 сомон шудаге бовар мекунанд ҳамха модалош хушрувай 100 сомон дар ҷои апаи Оиша. Биёен духтарако 100 сомони кардиган гирен кардигани туркӣ. Бозори Корвон тарафи Пажарка якм дарвоза дасти рост чорум қатор. Ҳамин чорум қатора то охирша биёен дукони рақами 73 73 мана баданаи теди ҳаст ку тедиёра медонен на чӣ қадр қиматай апаи Оиша да омада медонен 150 сомон 250 300 кам нест дар ҷои апаи Оиша 150 сомониро бинем пачка пачка борои навинкашон омадагай успед кунен ки тамом нашава беҳад киртои хушрӯ овардаган ина жимпирои фасон овардаган ина платья доранд двойка доранд халатхаро ина халат ҳам доранд марҳамат ҳамаш ҳастай дар ҷои апаи Оиша без рукавкова ё чанд пулан ё 200 сомон 150 сомашам ҳастай и 200 сомон бо 150 сомашам аст ду тарафаян духтаро марҳамат ина барои арӯсако мегиранд мисол ина метавонанд ки пеши апаи Оиша биёен хоҳиши зиёд карда будем духтарако ки боз ҳам назди апаи Оиша бирен наворошона нишон тиен мода навинкаошона пешниҳод кунен марҳамат ина борои навинка дар ҷои апаи Оиша омадагай дидена киртакои фасони хушрӯ барои шумо 120 сомон дар ҷои апаи Оиша доставка надоранд духтарако ина нигоҳ кунен чанд намуд ина сангчадорора бисёриё мепурсиданд ина дидена расветкош кати омадай ҳамхе хушрӯчанд 120 сомон бозори Корвон тарафи Пажарка якм дарвоза духтаро якм дарвоза даян дасти рост мегарден чорум қатор ин чорум қатора то охирша биёен 73 контейнер ҷои апаи Оиша манами ҳама киртои фасоне ки дидестен апаи Оиша очаи замираи духтарако ба осонӣ меёбеншона мана марҳамат кадом намуди киртаи фасоне ки гирифтаниян инҷа биёен ҳозир аксияи грандиозни сар додагиян ҳамаша арзон кардагиян мана бинен ишаишта хушрӯ инами қатор ҳар он чизе ки дидестен то охира ҳозир ман нишонтон метим ҳамаша аксияи калони калон кардан арзони арзон кардан ина диден ишаишта хушрӯвай киртоот дастраси шидагияи нархош мана марҳамат духтаракои азиз биёен аз наздик бинен баъд метавонен ки харидорӣ кунен киртоошонда гап нест баъд медонен духтаракои азиз инаи қисмда як бурак биненда киртора фасониша диден 100 сомон бовар мекунен 100 сомон иҷада фақат 100 сомон тараф ина 100 сомон киртора хушрӯгиша диден ҳамаш 100 сомон ини болопӯшошам 100 сомон анаи тараф бо 120 сомонаям доранд мана ини хеле арганза платья доранд духтаро мана 120 сомон киртагир бошен киртаи хушрӯ бо нархи дастрас пеши апаи Оиша омада анамхе киртои фасона харидорӣ кунен мана ҳамаш барои шумо нархҳои дастраси шидагай биёен доставка надоранд духтаро биёен ба ҳазур пушен бинен харидорӣ кунен